Ассалому алайкум ба ҳама бинандагони канали Абдуллотиҷӣ, ҳар як нафаре ки ҳама вақт дар бар монен, дастгирӣ мекунен ва комментариҳои хуб менависен. Ай ҳаматон миннатдорум. Дар ин видео чӣ хеле ки вақтҳои охир шумо мепурсен, дар номерҳо телефон мекунед, дар WhatsApp ё ки дар комментариҳои видео ки ай сабаби бигем навигариҳои ҳаррӯза, яъне новостиҳои ҳаррӯза, бисёриҳо гуфтаистанд ки Абдулло рейсҳо баста мешаванд, парвозҳоро маҳкам мекунанд. Айни замон ҳамаи рейсҳо вақти соати қати парвоз кардаистанд, бигем беташвиш. Ва чӣ хеле ки бигем як-ду рӯз пеш ҳодисае ки дар Москва Сити рам шида буд, ҳамон рӯз бигем яккаме рейсҳое ки ба Внуково бояд меомаданд задержка карданд ва баъдан ҳамаш вақти соати қати парвоз кардаистанд беташвиш. Ва нархи навои билети ҳавопаймо моҳи август ва моҳи сентябрро мехостам шумода расонам ки пешаи нархҳоро гуфтан рекламаҳомон номерҳое ки мемонум и бародар ай ҷое ки зиндагӣ мекунен мегирам мебара граница миёра беташвиш. Телефонаш кунед, айно мо як саломаш бигем беҳтарин мешава. Ва ин номерҳое ки мондем ав як кас ҳам ҷавоб метиҳад, иншааллоҳ телефон кунен, дар WhatsApp нарх навора фаҳмем, бигем ва картамонам дар ҳамин номерҳои ба номи худам мебароя. Ва на фақат ай Москва, Душанбе, ай ҳама шаҳрҳои Россия, ай Питер, ай Самара ё ки ай ҳама шаҳрҳои Россия ба Тоҷикистон ё ки ай ҳама шаҳрҳои Тоҷикистон, ай Тоҷикистон омаданам, яъне харидорӣ карда метавонем, ё ки ба Турсия ё ки ба Ташкентам ба Дилипур метавонем муроҷиат кунем. Хоб, нархи навои билети ҳавопайморо мегум, вале иҷада ҳамаи авиакомпанияҳоро дар назар дорум. Яъне арзонаш бигем мешава, шумо мепурсен ки масалан ай Внуково 15000 телефон мекунед, ай Домодедово мегем, ай Домодедово 17000 мегем ки дар видео қимат гуфтем, яъне арзон гуфтем, телефон мекунем, қимат мегем. Ай ҳама варианти беҳтараш вақте ки телефон кардем биген ай ҳама варианти арзонаш ҳамин моҳ дар кадом числоа, иншааллоҳ ав як касам ҷавоб метиҳад. хоб, мехонем нархҳои билета. Москва, Душанбе моҳи август ай 15000 рубл то 20500 рубл. Душанбе Москва ай 28000 рубл то 34000 рубл. баъзан ҳолатҳое мешавад ки мақсад пересадка қатъиян вариантҳои хуб мешавад, телефон карде пурсед. моҳи сентябр Москва, Душанбе ай 18000 рубл то 20500 рубл. Душанбе Москва ай 28000 рубл то 34000 рубл. моҳи август Москва Кулоб ай 12500 рубл то 17000 рубл. Кулоб Москва ай 22000 рубл то 27000 рубл. моҳи сентябр Москва Кулоб ай 17000 рубл то 21000 рубл. Кулоб Москва ай 22000 рубл то 22500 рубл. моҳи август Москва Хуҷанд ай 16000 рубл бе багаж ва багаж қати ай 17500 то 18500 рубл. Хуҷанд Москва ай 21000 рубл то 26000 рубл. моҳи сентябр Москва Хуҷанд ай 11500 рубл бе багаж ва аз 14500 рубл багаж қати то 19000 рубл. Хуҷанд Москва ай 20500 рубл то 27000 рубл. Москва Бохтар моҳи август ай 14000 рубл то 17000 рубл. Бохтар Москва ай 25000 рубл то 32000 рубл. моҳи сентябр Москва Бохтар ай 15000 рубл то 17000 рубл. Бохтар Москва ай 22000 рубл то 23000 рубл. хоб, ҳамин қадар маълумот ва нархҳои билет. Шояд баъзеҳо 2 рӯз пас ё ки 5 рӯз пас бинанд билет арзон ё қимат шиданаш мумкин аст, инам бар назар бигирен. ҳолатҳое мешавад ки билета мегем 2 соат ё 3 соат пас пула мепартоянд, қимат мешаванд. хоб, ҳамин қадар маълумот, худтона эҳтиёт кунед, миннатдорум ҳама бошед.